хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайон пеши доми Regar City. Дӯстони азиз, пеш аз давомтии навор хотир расон мекунем наворе ки дар рӯи экран мебинед, ин навора ба мо соҳиби хона равон кардагианд. Мо худамон нагирифтагием. сёмкаи домтиҷе куллан фарқ мекунад. Хона дӯстони азиз ду хонага бо масоҳати умумии 54 метри квадратӣ дар 6-ум ошшонаи бинои навастройка. Худи бино аз 6 ошшона иборат мебошад. соҳиби хона менависад дар наздаш мактаб, боғчаи кӯдакона, магазин, ҳама чизи лозима ҳаст. обаш ва свет проблема надорад. ин мардум зиндагӣ мекунад дар ин дом, менависад соҳиби хона. нархи хона 290 000 сомонӣ. боз барои харидори аниқ скидкаи нағз мекунем, менависад соҳиби хона. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, рақамҳое ки охираш 1379 мебошад, фақат ватсапш кор мекунад, дастиш не, фақат ватсапи ҳамин номер кор мекунад. барои ҳамин марҳамат аз номи канали домтиҷе. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. ва агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали домтиҷе дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. домтиҷе рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. лайкро фаромӯш накунед.